мақомоти милисияи ноҳияи Рашт Зафари Насриддин, як сокини деҳаи Яшмро дар қатли Алиризо Худоёрови 21-сола муттаҳам карда, парвандаи ӯро ба дӯститонӣ супурданд. куштори Алиризо Худоёров ҳангоми як муноқишаи гурӯҳӣ рӯзи 11 июл дар деҳаи Яшми ноҳияи Рашт рух додааст. Саъдулло Худоёров, амаки Алиризо Худоёров, рӯзи 14 июл дар суҳбат бо Радиозодӣ гуфт, субҳи имрӯз ба дӯститонии Рашт даъват шуд. Ба қавли ӯ, муфаттишон хабар доданд, ки нисбат ба Зафари Насриддин бар асоси моддаи 104 кодекси ҷиноӣ иттиҳом эълон шуд. Муфаттишони дӯститонии ноҳияи Рашт дар бораи ин қазия ба Радиозодӣ маълумот надоданд. Назари ҷониби дигари баҳс низ дастрас нест. Пештар шӯъбаи корҳои дохилии Рашт бо гумони куштори Алиризо Худоёров 4 ҳамдиҳаи ӯро дастгир карда буд. дар идораи полисии ноҳия рӯзи 12 июл ба Радиозодӣ гуфтанд, ташхиси тиббиву додгоҳӣ нишон дод, ки зарби корд ба дил боис ба хунравӣ зиёд шуда ба марг расондааст. кормандони мо ба маҳалли ҳодиса рафта бо шоҳидон суҳбат мекунанд, гуфта буданд дар суҳбат ба Радиозодӣ. пас аз эълон шудани иттиҳом ба зидди Зафари Насриддин, се ҳамроҳи ӯ бо шарти берун нарафтан аз маҳалли зист аз боздоштгоҳ раҳо шуданд. назари Зафари Насриддин ва пайвандонаш ба ин ҳодиса ҳанӯз дастрас нест. кӯшишҳои Радиозодӣ барои тамос гирифтан бо хешовандони ӯ ва 3 нафари дигар бенатиҷа анҷомид. ҷасади Алиризо Худоёров донишҷӯи донишгоҳи Раштро субҳи 13 июл дафн карданд. пайвандонаш мегӯянд, дар муноқишае, ки ӯ кушта шуд, 5 нафар ширкат дошта, 1 нафари онҳо ферор кардааст.